ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза суханҳои Муҳаммад Наимовро баъди муҳорибат дар медиа конференсия омода кардем ва ҳамчунин муроҷиати нави Муҳаммад Наимов ба мухлисони тоҷик. Моро бо лайкҳои худ дастгирӣ кунед. Лайк мондан дӯстон вақти зиёди шуморо намегирад, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки калон мекунад. Ташаккур барои дастгирӣ. Акнун бошад наворо оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. муҳаммад, баъди чунин муҳорибаи кӯтоҳ эҳсосотҳои ту чӣ гуна аст? ту хурсандӣ ки осеб нагирифтӣ ё ин ки ту мехостӣ ки муҳориба боз каме дигар идома диҳад? бародар, ин мероси ман аст. ин чиз барои мероси ман хуб аст, медонӣ? ман ба набераҳои худ нақл мекунам ки бобои шумо ба монанди ваҳшӣ буд. ҳамаи рақибони худро дар якум раунд шикаст медод. гӯй ки калимаҳои мексикоии ту аз куҷо пайдо шуд? мураббии ман мексикоӣ аст, медонед? тамоми ин лагер ӯ ба ман мегуфт ки муҳаммад, Мексико ба ту писанд меояд. а ту бошад ба мексикоиҳо писанд меоӣ, чунки ту ба мексикоиҳо монандӣ. ту ба монанди онҳо меҷангӣ. ба пеш ҳаракат кардан ба ту писанд аст. ва медонӣ, ҳамаи кор ҳамин гуна шуд. алҳамдулиллоҳ барои чунин ғалабаи беҳтарин. гӯй ки ҳаст номи рақиб ё саҳнае ки ту баргаштан мехоҳӣ. медонӣ, дар Арабистони Саудӣ турнир ба нақша гирифта шудааст. ин турнир баъди Рамазон аст ва ман дар он ҷо ҷангидан мехоҳам. фарқ надорад ки зидди кӣ, чӣ гуна имкониятҳо пайдо шаванд, мо онҳоро истифода мебарем. ман бо ҷангварони топ 15 ҷангидан мехоҳам, топ 10 ё ин ки топ 5, фарқ надорад. ман барои ҷанг тайёрам. муҳаммад, ба фикри ту баъди ҳамон зарба рақиб осебро баҳона кофт ё ин ки дар ҳақиқат пои ӯ осеб гирифт? оиди гӯштин чӣ фикр доред вақте ки моро ба замин афтондум? ин гуна афтидан хеле хатарнок аст ва вақте ки ту кӯшиш мекунӣ ки ин корро манъ кунӣ, ту ба худ зарар мерасонӣ. ту ҳамаи вазниниро ба зонуи худ мегузорӣ. ман намедонам, шояд ки ӯ ин осебро пештар гирифта буд ё ин ки ҳамин шом гирифт. ман намедонам бародар. аммо медонӣ ман барои ӯ ғамгинам, чунки ӯ шахси хуб аст. мо бо ӯ вохӯрдем, ӯ маро табрик кард ва медонӣ, ин чиз маро хурсанд кард. шахси боэҳтиром. муҳаммад, ту чӣ гуна муҳориба интизор будӣ? аз рақиб? бале. мо доимо рақибони худро ҷиддӣ қабул мекунем. ҳамчунин мураббиҳои ман, онҳо мутахассисони беҳтаринанд. Аруд, Рейҷ, Тоҷиддин. барои ҳамин мо аз рақиб ҳама чизро интизорем. ӯ аз карате омадааст. ӯ камарбанди сиёҳ оид ба карате дорад, аммо бошум камарбанди сиёҳ оид ба теквандо дорам ва мо медонистем ки моро муҳорибаи хуб интизор аст. ман ба онҳо гуфтам ки нишон додан мехоҳам ки чӣ қадар теквандо хуб аст. камарбанди сиёҳи теквандо дар сатҳи тамоман дигар аст. салому алайкум бародарои азиз, мухлисо, ҳамватано. аввалан ҳазорон бор раҳмат барое ки шавқов набуден, интизори рақобати ма буден. ҳазорон бор раҳмат. на паддержкаи шуморо бениҳоят қадр мекунам. бениҳоят шодам ки ҳамқали аудиторияи беҳтарин дорем, мухлисои беҳтарин дорем дар Тоҷикистон. ҳазорон бор раҳмат. мебинам атмед мекунен, менависен, муспиват накардестам. узри зиёд, агар ягон кас да сахт расида бошад, бахшиши зиёд. бародаро, ҳафтаи дигар Лоиқ Раҷабов, яке аз беҳтарин легендаи ММА-и тоҷик рақобат дорад. биёен ҳама каса Лоиқа дастгирӣ мекунем иншааллоҳ.